Новое радио. Ассалому алейкум. Салому дуруд ба тамоми шунавандагони радиои Нав мавҷи 95.5 FM. ин лаҳза бо шумо ман Зарнигори Рустам. ин эфири мустақими ғайри чашмдошт ва бовар кунед имрӯз ин гуна эфирҳо хеле зиёд мешаванд. ёдовар мешавем ки имрӯз сана 3 марти рӯзи панҷшанбе ҳафта муборак бошад. пеш аз ҳама ба ҳамаи шумоён ҳамватанони азиз таби болида рӯзи хушу бобарор муваффақият дар ҷодаи кору фаъолиятатон таманно дорем. ёдовар мешавем ки имрӯз ид аст дар радиои Нав, зеро ки расо 2 сол пур мешавад имрӯз аз фаъолияти расмии радиои Нав ки дар фазои кишвар танинандоз аст. барои шумо кормандони радиои Нав кӯшиш мекунанд барномаҳои ҷолиб, бахшҳои ҷолибро пешниҳод намоянд ва мо имрӯз шод ҳастем ки 2 солагиро ҳамроҳи шумо қайд мекунем ва албатта ба ин муносибат кулли ҳунармандон, санъаткорони маъруфи тоҷикро мо даъват кардаем ки аллакай бисёри онҳо дар студия қарор доранд ва яке аз онҳо нахустин шуда ин лаҳза бо мо шумо ҳам суҳбат мешаванд ҳунарманди мардумии ҷумҳурии Тоҷикистон Дилором Қурбонова. Хуш омадед ба радиои Нав. Ассалам, всем огромный привет. Всех с прекрасным временем года, весной. бале, баҳор, бо омадани баҳор мегӯянд ки нигоҳ ба зиндагӣ сабз мешавад, орзуҳо аз нав сабз мешаванд, нақшаҳо дигаргун мешаванд. ҳатто дар ҳамон телефон мусиқие ки мо доим гӯш мекардем, ҳатто онро ба каме мусиқиҳои баҳорӣ ҳатто иваз мекунем. хуб, омадани баҳор барои шумо ин чи аст, Дилором? Во-первых, я очень сильно люблю это время года, весна, потому что все оживает. Прекрасная половина человечества, девушки, женщины, мамы, сестры начинают расцветать вместе с весной. Во-первых, хотелось бы, конечно, всех поздравить с наступающим 8 марта, всех женщин, моих дочерей, мамочка, сестры, всем вам желаю здоровья прежде всего, чтобы вы всегда радовались, улыбались, цвели и жили долго-долго и счастливо. мо низ бо омади иди бонувон шуморо табрик мегӯем. орзу мекунем ки ҳамин хел доимо чеҳра хандон бошед, ҳамин хел таби шумо болида бошад, ҳамин гуна садои шумо танинандоз бошад дар фазои кишвар. ва албатта аз шумо чун ҳамешагӣ чӣ интизорем таронаҳои нав. хуб, нақшаҳои шумо чӣ гуна аст барои ин баҳор, умуман барои ин сол? Ну, во-первых, у меня 8 марта день рождения. Ого, ду дар як. Я подарок судьбы для мамы. Бале, беҳтарин. И вот 8 марта будет премьера клипа, премьера новой песни. 8 март. 8 марта, да. номи таронаро гуфта метавонем ё махфӣ аст? Песня называется «Никогда». Ого. По-русски, но это на таджикском. аллакай аҷоиб садо медиҳад. ман фикр мекунам як тарона як клипи ғайри чашм дошт, бисёр аҷоиб хоҳад буд барои мухлисон. мо хурсанд. Ну, первое, я надеюсь, новое радио поставить. Албатта. Я, во-первых, поздравляю вас, огромный вам респект, потому что в такой короткий период набрать такое количество слушателей, это рекорд, я думаю. Я вам желаю успехов, больше слушателей, чтобы вас слушали не только в Таджикистане, но вы были самые популярные. оҳо, чӣ қадар суханҳои самимӣ, чӣ қадар суханҳои нек. ташаккури зиёд. мо аслан имрӯз бисёр хурсандем ки шумо вақти худатона пайдо кардед, ба мо пайваст шудед, нахустин шуда. ман орзу мекунам ки ҳамаи орзуҳои шумо, ҳамаи нақшаҳои эҷодии шумо дар баҳори омада истода ҷомаи амал пӯшад. 100 сола шаведу, лекин пир нашавед. Рахмат, доим ҷавону зебо бошед. Не дождитесь. хуб, ташаккури зиёд, хуш омадед мегӯем. Рахмат, всем удачи. зинда бошед. азизони дил, суҳбати мо бо ҳунарманди мардумии Тоҷикистон Дилором Қурбонова буд ва мо хеле шод ҳастем ки имрӯз ҳунармандони санъаткорони маҳбуби тоҷик бо ҳузури худ хонаи радио ва фазои идонаи онро бозам дучанд зеботару идона мегардонанд. мо имрӯз 2 сола шудем. умедворам ки радиои Нав боз дар ояндаи наздик ва дур бо пешниҳоди барномаҳои ҷолиб бахшо таби шуморо ҳамеша шод хоҳад кард. ҳамеша дар мавҷи 95.5 бошед. имрӯз давоми рӯз пур аз чи аст? албатта пур аз эфирҳои ғайри чашм дошт бо ситораҳои санъат. Новое радио. Все только начинается. Новое радио.
дуруд мегӯем дӯстони азиз ба кулли онҳое ки моро гӯш карда истодаанду пайгири анамун зодрӯзи ҷашни радиои нав ҳастем. бори дигар ба ҳаматон дуруд мегӯем азизони дил. онҳое ки пайваст нестед дарҳол бипайвандед то ки пушаймон нашавед, чун меҳмони навбатии мо аст. вақанам яке аз меҳмонҳои шинохта, меҳмонҳое ки махсусан анамун ҷавонони мо бисёр мухлиси бародари азиз ҳастанд. инам бошад беҳрӯзи шариф аст. фикр мекунам ки ҳамаи мо шумо мешиносем ва акнун вақте ки беҳрӯзи шариф мегӯем фикр мекунам мегӯянд ки бошад беҳрӯзи шариф. ҳама хел бори дигар хушомадед мегӯем бародари азиз ва биёед аз забони худаш мешунавем ки ки аст ин меҳмони мо. ассалому алайкум бародаро, салому алайкум шунавандаои радиои нав. аввалан мехоҳам радиои нав бо дусолагиаш табрик гӯям ва ҳама шунавандое ки ҳозир пайваст шудагиянд. номи ман беҳрӯзи шариф ва бисёртар маро дуруст қайд кардед беҳрӯзи шариф мегӯи ҳеч канам мешиносам. бале бобои барон. бобои барон вақанам бародари мо барон ҳастанд ки бо номи барон аллакай дар тамоми манотиқи дунё бигӯем анамун мухлисони худро пайдо карданд, тавонистанд ки дар соҳаи репсароӣ мавқеи худро пайдо кунанд. дар муддати хеле кӯтоҳ ба монанди радиои нав ки дар давоми 2 сол тавонист тамоми шунавандаашро берун аз тоҷикистон пайдо кунад. инам баронам бошад яъне яке аз ҳамкорҳои доимии мо аст ки фикр мекунам дар тамоми паҳлӯҳои радиои нав бо мо ҳастанд ва ин муваффақияти бародари мо буд. метавонед ки табрикоти худро гуфта бошед дар бораи зодрӯзӣ. албатта ки инҷо мисли як хонаи мо аст радиои нав ва радиои навро бо дусолагиаш табрику муборакбод гуфта ва бигзор ки на танҳо дар дохили ҷумҳурӣ балки берун аз ҷумҳурӣ ба яке аз топ радиоҳои байналмилалӣ дохил шавад ва худо хоҳад ки мешавад албатта ва ташаккур барои суханҳои зебоятон. дӯстони азиз, фикр мекунам айни ҳол ҳама мунтазир ҳастанд ки як суруд аз барон бишнаванд. он суруде ки ҳамарӯза барон медонед ҳамарӯза барои мо талаб мекарданд ки як суруд аз барон пешниҳоди мо кунед, як суруд аз барон пешниҳоди мо кунед. мо мунтазир будем ки кай барон худаш меояду анамун суруде ки мехоҳанд мардум мегӯянд душанбе матаранги париж. хуб метавонед як 4 мисраи аввалашро барои шунавандаҳо? ҳатман. хуб мешунавем дӯстони азиз. 4 мисраи аввали ҳамин суруд бисёри одамон нодуруст фаҳмидаганд та барои он ки бо лаҳҷаи фаронсавӣ пағиж гуфтагием ва душанбе мадаранги париж прогулка ба кросс бридж кантовка када сарариш и бега айма мешанаму малиш. мехостам аз барон як чиз бипурсам. ба фикри шумо барон ҳамин ихтисосе ки шумо барои худ касб кардед, махсусан репсароӣ, барои шумо чӣ гуна ҳаминро қабул кардед ва оилаи шумо чӣ гуна инро қабул кард ва дар баробари ин шумо оё ба ягон кори дигар машғул ҳастед ё ин ки не? ташаккур. дар асл инро ман ҳамчун касб ҳоло қабул накардам ва қабул карданиам нестам. касби хип-хоп барои ман ҳамчун як хобби аст. ҳар як шахс дар баробари касбаш боз хобби дорад ва ихтисоси ман дар асл ин барномасозӣ аст, иқтисодчӣ ва барномасозӣ. ва дар оила дар аввал ҳама мегуфт, аз он ҷумла падарам модарам мегуфт ки ин ҳамчун ҷавон аст рафта ислоҳ мешавад бас мекунад. дар аввал на бад қабул мекардам ва на хуб, на мегуфтам бас кун, на мегуфтам нахон, ҳеччи намегуфтам. ва якум боре ки соли 2017 дар рӯзи ҷавонон вақте дар пешвои миллат мо баромад кардем хип-хопро бигем дар аввал дар майдони калон ва баъди ҳамон дигар падарам намедонам мумкин ифтихор мекард ё ки ва дар кӯча дар аввал ҳама маро мегуфтанд ки писари амаки шариф аст, писари амаки шариф аст ва ҳоло бошад амаки шарифро дар кӯча ҳама мегӯяд ки ин падари барон аст. ва фикр мекунам ки хато накардам, чунки ба ғайр аз ин бисёр тиҷорат мекунем, тиҷоратҳои хурд дорем дар дохили шаҳри душанбе ва якчанд ноҳияҳои дигар ва инчунин агар хабардор бошед ба блогинг машғулем. бале, барои чи не, чаро мо аз ин хабар надошта бошем. ва воқеан ин як маълумоти мухтасаре буд дар бораи масалан ҳаёту зиндагиномаи барон. самониёти баронро мешунавем. ба ҳама шунавандаҳои радиои нав бурдборӣ хоҳонам бигзор сарашон дардро набинад, кисаи серпул хоҳонам ва ба шумо хоҳонам ки ҳамеша пешсаф бошед ва
рақами як бошед ҳамеша. Зинда бошед. саломат бошед. беҳтарин гап ҳамеша рақами як бошед, чун аз аввал тамоми устодон барои мо мегӯянд ки барон фикр мекунам барои шумо рам гуфтагӣ ҳастанд ки ё рақами як бошед ё ин ки набошед. ба ҳамон хотир мо низ барои шумо мехоҳем анамон орзуҳое ки дар дил доред ҳамеша рақами як бошед дар роҳи эҷоду дар роҳи ҳунару дар роҳи анамон дилхоҳ ихтисосе ки барои шумо писанд аст. ва акнун дӯстони азиз бори дигар шуморо хушомадед мегӯем албатта ба радиои нав. меҳмони навбатии мо яке аз ҳунарманди маҳбуб ва халқи кишвар инам бошад Иззат Шарифӣ. мо шуморо ба радиои нав хушомадед мегӯем. саломат бошед Нигорҷон. мо шодем ки шумо дар ҳамин рӯзи як идона ба ҳамин шодии мо пайвастед ва ин лаҳзаҳо ҳамроҳи мо қарор доред. саломат бошед Нигорҷон. воқеан ҳам медонед ин як хусусияти худша дорад. Масалан дар рӯзи хурсандию шодӣ як дӯст, як бародар, як шахсе ки барояд наздик аст ширкат варзидан ва ӯро самимона аз самими дил табрик кардан, медонед чӣ хел хуб аст. ба ҳамон хотир ман аз он шодам ки шумо моро даъват кардед ва тавонистем ки ба мухлисони азизи худ бо радиои бисёр дӯстдоштани радиои нав ки як радиои бисёр накҳату шамимияту шаҳомияти хосаи тозаеро дорад ва фарогири қалби ҳамаи мухлисони азизи мо аст. мо ба воситаи ин радиои шумо ба қалби мухлисони худ роҳ меёбем ва кӯшиш мекунем ки ҳар он як офаридае ки эҷод мекунем тавассути радиои нав бо заҳматҳои шабонарӯзии шумо азизам саломат ба бошед. мухлисони азизи мо пешкаш карда бошед ва умедвори он ҳастам ки ин радио муваффақиятҳои навбанавро ноил мегардад дар ин ҷода ки дар фазои тоҷикистони соҳиби истиқлоли мо бо мавҷи бисёр зебову фарогираш қалби мухлисони азизро саршор аз меҳру муҳаббати ҳамдигар ва боз наздиктар хоҳад кард. мо хеле хурсандем ки шумо дар ҳамин рӯз фурсати худро пайдо кардед ва ба ин ҷашни шодии мо пайваст шудед. мо хеле аз ин шод ҳастем ва мепурсем ки фасли зебои баҳор аст, оғози ҳама амалӣ намудани нақшаҳо, орзуҳо ки мо онро нигаҳ медорем ба омадани баҳори нозанин. нақшаҳои шумо чӣ гуна аст? умуман фасли баҳор то чӣ андоза дигаргунӣ ворид месозад ба ҳаёти шахсию ҳаёти эҷодии шумо? медонед Нигорҷон, аслан ҳунарманд барои ҳунарманд фасл вуҷуд надорад, бигем хато намекунем, чунки ҳар як фасл ба масалан ба рамӯзи худ аст. яъне ки бисёр сурудҳои эҷод мешаванд масалан дар фасли тирамон. ман аз нуқтаи назари эҷодкории худ мегӯям, баъзе сурудҳое аст ки дар зимистон хуб садо медиҳам, баъзе сурудҳое аст ки масалан дар баҳори нозанин бисёр зебо мавсими худро доранд. хай нақшаҳои мо чӣ аст? масъулияте ки мо ба гардани худ дорем яъне ки ҳамонро бояд мо софдилона аз самими дил ва содиқона ба мухлисони азиз барасонем. умуман ман он қадар нақшара наз намебинам Нигорҷон, барои кае ки нақша бикашам ку амалӣ намешавад. яъне бидуни нақша кор кардан ба шумо осонтар аст. барои ман осонтар аст. то ки дигаронро бевда ба ёки зиёд гӯем умедворанд ҳастед. хай ман намедонам ҳар инсон ба чӣ худ як равиши коре дорад. равиши кори ман ҳамин аст, таваккал ба худо. ҳамин таваккал ба худо ки карде иншоалло як гап мешавад. аслан чизеро ба нақша намегирам. бисёр нақша гирифтан ёки ба нақша гирифтани чизе барои ман он қадар масалан муҳимам нест, чиз намеорад, манфиат намеорад. барои ҳамин ман бисёр кӯшиш мекунам ки таваккалан кор кунам ва аслан мардуми эҷодкор ки мисол мо ба мусиқӣ сар кор дорем, бисёр вақт илҳом дар ҳар вақт мебиёд. масалан ҳангоми хоб дар рӯи ҷойгоҳ хоб асте ки як идея хуб ба сарат меаст, дар уно масалан ёки менависем ёки дар диктафон сабт мекунем ёки як коре мекунем ки дар вақти ғайри чашмдошт. бале. хуб, чизое ки ҳами ғайри чашмдошт мешаванд бисёр зур мешавад, эксклюзивни хуб мешавад, ғайриоддӣ мешавад. ин рӯз ки рӯзи идона аст барои радио, мо хоҳиш мекунем ки аз худи забони шумо як ду се мисра
таронаи шумо садодият албатта дар шакли зинда. саломат бошед зарнигорҷон. ман имшаб аз танури эҷоди як суруди нав барои модарон, барои ҷашни модарон ки ҷашни бисёр дӯстдоштанист ва модарои азизи мо дар ин баҳор мешукуфанд, зебо мешаванд. хоҳарои азизи мо, апоҳои муҳтарами мо, умуман зан мардум дар баҳор боз зеботар мешаванд, мисли зарнигорҷон. Ташаккур. бар зарнигор нигоҳ карда истодам, мегӯям баҳор ҳаминҷост. саломат бошед. саломат бошед ташаккур. зарнигорҷон. модар фариштатар зи тамоми фариштаҳост, номаш нишод бахши каломи фариштаҳост. бо нури осмониву бо ҷисми хоксор, بالاتر از شکوه و مقامی فرشته‌هاست. مادر فرشته تر ز تمامی فرشته هاست. بالاتر از شکوه و مقامی فرشته هاست. مادر فرشته تر ز تمامی فرشته هاست. بالاتر از شکوه و مقامی فرشته هاست. саломат бошед. ташаккури зиёд. ин тарона бале ин тарона дар аввалин бори дар инҷо месароед. секретҳои худ гӯё дар радиои нав имрӯз гуфтем ва ин таронаи ҷадиде аст ки мо рӯи ин кор карда истодем. насиб бошад то иди модарон кӯшиш мекунем ки ин таронаро омода кунем ва ба мухлисони азиз пешкаш кунем. саломат бошед. ташаккури зиёд барои иштирокатон, барои ҳузури муборакатон ба шумо дар кори эҷодӣ, дар фаъолияти эҷодӣ, дар ҳаёту зиндагии шахсӣ. танҳо саломатӣ, муваффақият, дастовардҳои нав, бурдбории хушрӯи зиндагиро таманно дорем. ташаккури зиёд зарнигорҷон. манам аз фурсати муносиб истифода бурда ҳамаи кормандон, ҳамаи он шахсоне ки барои мову шумо ин шабонарӯзиҳо заҳмат мекашанд, яъне кормандони радиои нав кӯшиш мекунанд ки бо барномаҳои наву тоза ба дили мову шумо як фараҳ ва шодмонӣ бабахшанд. ҳамаи дӯстони азизи худро ба ин рӯз табрик мекунам. мехоҳам ки ин радио саршор аз меҳру муҳаббат ва аз қудуми неки дӯстон ва аз қудуми неки ҳунармандон ва ҳамаи он меҳмононе ки ба ин ҷо қадам ранҷа мекунанд нурборон бошад. ва радиои шумо парвозҳои баланди эҷодӣ таманно дорам ва хоҳони онам ки ҳамеша комрону муваффақу комёр бошед. саломат бошед. ташаккури зиёд. хуш омадед. азизони дил, ёдовар мешавем ки дар меҳмонии мо дар эфири мустақим қарор доштанд ҳунарманди маҳбуб, ҳунарманди шинохтаи тоҷик Иззат Шарифӣ. идома дорад барномаи мо. Новое радио. меҳмони навбатии мо бошад Абдураҳмонов Умед, директори маркази ҷавоҳироти Тоҷик Кристалл, ки ҳамаи мову шумо аллакай анамон мухлиси доимӣ ҳастем ва тавонистааст Тоҷик Кристалл ки мавқеи худашро дар тамоми гӯшаву канори Тоҷикистон яъне гузошта бошад ва анамон муштариёни худро пайдо кардааст ки бо сифати тоза, бо ҷилӯҳои зебояш, бо анамон моделҳои наваш тавонистааст ки моро ҷалб кунад. ва бори дигар хуш омадед мегӯям шуморо акай Умед. ташаккури зиёд. албатта пеш аз ҳама дар ин рӯз ман мехоҳам аз номи ширкат, аз номи коллективи ширкати Тоҷик Кристалл ва аз номи худам шахсан радиои навро ба ҷашни дусолагиаш табрик гӯям. албатта бо радиои нав аз ташкилшавӣ, аз рӯзи ташкилшавӣ то ба имрӯз мо ҳамкориҳои зич дорем. ҳама вақт ба якдигар кӯмак мерасонем. тамоми соҳибкорон ниёз доранд ба реклама. бале. ва аз тарафи дигар ширкатҳое ки радио ва ширкатҳое ки дар соҳаи иҷодаи санъат кор мекунанд ниёз доранд ба сарпараст. албатта дар муддати ин 2 сол якчанд лоиҳаҳое ки амалӣ гашт аз ҷониби радиои нав ҳамчун сарпараст кӯмак намудем ва омода ҳастем ки дар оянда низ бо радиои нав
ҳамкорӣ кунем ва лоиҳаҳои навро сарпарастӣ намоем. ташаккур мегӯем барои сарпарастиятон, барои бовариятон. албатта мехостам дар бораи худи тоҷи кристалл, дар бораи нақшаҳои ояндаатон мегуфтед каме ҳам бошад барои шунавандагон. оид нақшаҳои оянда, албатта чуноне ки ба ҳамагон маълум аст, ширкати тоҷи кристалл якчанд сол мешавад ки озмуни зебоӣ ва ҳунар зебосанам 2016-2019-ро гузаронид озмунро ва албатта дар оянда мо нақша дорем ки агар дар ҳамин сол иҷозат шавад барои гузаронидани чунин чорабинӣ ҳамкорӣ намоем бо Радиои Нав. дар ҳақиқат дар Радиои Нав саҳифаҳои иҷтимоӣ бисёр фаъол ҳастанд ва ба монанди як телевизион гӯем дар YouTube, дар Facebook, Instagram ва дигар ҷоҳо мо бисёр мухлиси ашадии барномаҳои Радиои Нав мебошем. саломат бошед. ва ба мухлисони Радиои Нав гуфтанӣ ҳастам ки агар хоҳанд радиоро ҳамчун телевизион тамошо кунанд, дар саҳифаи YouTube дароянд, ҳамчун радио бошад дар вақти роҳ рафтан дар мошин ва чӣ гӯем мавҷи 95 FM 55 FM-ро фаъол кунанд ва агар хоҳанд ки ҳамчун театр метавонанд ба худи радио биёянд ва албатта театрро тамошо албатта. кунанд. воқеан ташаккур. ин яке аз ҳамун чӣ мегӯянд тасвирҳои зебои буд аз тарафи акай Умед ки воқеан бубинед ҳам театр, ҳам синамо, ҳам радио. ин фикр мекунам якумин ҷумлабандие буд ки барои ман хеле писанд буд аз тарафи меҳмоно. бубинед яъне ин аз ҳамчун як сарпараст, ҳамчун як нафаре ки аз паҳлӯ нигоҳ мекунад ба як кори эҷодӣ, воқеан ин аст ки яъне аз чор тараф нигоҳ мекунад ва баъдам мегӯяд ки ана инҷа барои мо масалан пул гузоштан. ин аз ҳама чизи муҳим аст, чун метавонад рушд кунад боз ҳам зиёдтар. мехел албатта бор дигар шуморо хушомадед мегӯем. акай Умед, метавонед ки фикрандешаи худро, табрикоти худро дар охир ва барои мухлисон гуфта бошед. чӣ орзу мекунам? чун ман меҳмони доимии Радиои Нав ҳастам, ҳама вақт чун зебо бошед, ҳама вақт позитив, ҳама вақт хушҳол бошед ва дусолагии Радиои Нав дар муддати 2 сол шумо тавонистед ки ба дили ҳамаи шунавандагон роҳ ёбед ва боварӣ дорам ки дар оянда низ агар чунин рафтан гирад, мабодо баъди якчанд сол Радиои Нав ҳамчун театри ҳақиқӣ кушояд, ҳамчун як телевизиони нав кушояд. албатта ман боварӣ дорам агар дар муддати 2 сол шумо тавонистед ки ба ин қуллаҳои корӣ расед, боварӣ дорам ки дар оянда низ бисёр ба қуллаҳои баландтар мерасед ва ба роҳбарияти Радиои Нав ва ҳамчунин ба тамоми кормандони Радиои Нав муваффақият барори кор дар арафаи ҷашнгирии рӯзи байналмилалии модарон ва иди байналмилалии Наврӯз ба ҳамаи шумо муваффақият барор мехоҳам ва бигзор ҳама ба монанди гулҳои баҳорӣ духтарои шумо низ зебо бошед. муваффақият умуман. ташаккур мекунем ва хотиррасон мекунем ки Абдураҳмонов Умед, директори маркази ҷавоҳироти тоҷи кристалл буданд меҳмони мо. дӯстони азиз, шунавандагони гиромӣ, меҳмониҳои дигари мо дар пеш аз пайгири Радиои Нав бошед, чун ҷашни мо идома дорад. Суперхиты, суперновинки, neradio.ru. идома медиҳем дӯстони азиз, анамон зодрӯз, ҷашни зодрӯзии Радиои Навро бори дигар дуюмин солгарди Радиои Навро ба тамоми мухлисон, ба тамоми шунавандагон табрик мекунем ва акнун меҳмони навбатии мо ҳастанд Абдураҳмонов Баҳром, роҳбари кохи ҷавоҳироти Ақиқа дар навбат истодаанд ва ҳоло бошад биёед боз суханҳои табрикоти бародари азизи моро мешунавем. дуруд ба шунавандагони Радиои Нав, чӣ хеле ки қайд кардан ба театри Радиои Нав. чӣ хеле ки шумо ҳамаатон медонед, имрӯз Радиои Нав аллакай ба 2 солагӣ қадам ниҳода истодааст. чӣ хеле ки мебинед барои сухан гуфтан, барои ба эфир суҳбат кардан аллакай одамо дар навбат истодаанд. барои ҳамин ман ба ростӣ бисёр шод ҳастам ки бо Радиои Нав ҳамкорӣ дорем, бо Радиои Нав дӯстӣ дорем ва дар барномаҳои Радиои Нав мо
сарпарастӣ мекунем. Барои ҳамин бори дигар ба кормандони Радиои Нав, ба нафароне ки дар ин рӯз, дар ин касби бисёр мушкил шабу рӯз талош мекунанд то ки дар сатҳи баланд бошанд, барои пешравӣ меҳнат мекунанд. Барои ҳамин ба шумо муваффақият, бурдборӣ ва ғайра. ва ғайра. Саломат бошед ва беҳтарин сухан ва ғайра. Ва ғайра дар назар дорад тамоми анамон табрикот, тамоми изҳороте ки дар дил ҳасту ба забон оварда намешавад. Ҳамин азизони азиз, ва воқеан ҳам бори дигар шуморо хуш омадед мегӯем. Акай Баҳром роҳбари кохи ҷавоҳироти ақиқа ба кулли шумо мерасонем. Он нафароне ки ақиқаро зиёд медонанд ва яъне ба маҳсулоти онҳо боварӣ доранд, ба маҳсулоти онҳо бисёр истифодаву сару кор доранд. Метавонед ки ҳамеша пайгир бошед, чун Радиои Нав дар баробари ақиқаву тоҷи кристалл пайваст ҳастанд. ҳамин гуна ба кулли мухлисон бори дигар мегӯем ки ин ид муборак бошад. шуморо низ хуш омадед мегӯем як бори дигар ба Радиои Нав. бағалам кун хастаам аз ҳама олам, бағалам кун, бағалам кун, бағалам кун, бағалам кун, хастаам аз ҳама олам, бағалам кун, аз худу ғайр малолам, бағалам кун. آغوشی گرمی تو از دنیایم، به تو میدانی کنارم، بغلم کن. از سفر آمدم و دور تنگم، مگو از حال و مقالم، بغلم کن. غزل و شعری سپیدم توی تو، ای چهار پاره حالم، بغلم کن. خسته‌ام از همه عالم، از خود و غیر ملالم، آغوشی گرمی تو خواهم، بغلم کن، بغلم کن. خسته‌ام از همه عالم، بغلم کن، از خود و غیر ملالم، بغلم کن. آغوشی گرمی تو از دنیایم، به تو میدانی کنارم، بغلم کن. идома дорад эфири мустақим, эфири ғайриоддӣ, ғайри чашмдошт бо ҳунармандоне ки ворид шуда истоданд. воқеан барои мо ид аст. медонед вақте ки дар як рӯз ба хонаи шумо ҳама меҳмонҳое ки ба дили шумо азиз асту ба хонаатон қадам ранҷа кунанд, ин табдил меёбад ба тӯй. яъне мо низ имрӯз тӯй дорем, тӯи ҷашни дусолагии Радиои Нав. ва ман муаррифӣ месозам яке аз ҳунарманди маҳбуби эстрадаи тоҷик, Ситораи Дурахшон, Ҷонгир Зарипов. хуш омадед ба Радиои Нав. ташаккури зиёд. аввалан салому дуруди бепоёни худро ба кулли шунавандагони Радиои Нав мерасонам ва дусолагӣ муборак шавад. ташаккури зиёд. хеле шумо гуфтед имрӯз меҳмонҳо хеле зиёданд. меҳмонам ба ҳамон хонае по мемонад ки дар он хона ӯро интизор бошанд. албатта мо шуморо интизорем. мо хурсандем ки шумо имрӯз фурсати худро, вақти худро ҷудо кардед, тавонистед ки шодӣ шарик шавед ба ҳамин як рӯзи идонаи мо. ва ана баҳор омад. биёед баҳор омад. мебинем ки мегӯянд ки дар фасли баҳор занҳо бонувон мешукуфанд. ин на он қадар дуруст, барои он ки на танҳо бонувон. ба Ҷонгир нигоҳ мекунӣ мефаҳмӣ ки дар фасли баҳор навҷавонон ҳам мешукуфанд. хуб, баҳор, омадани баҳор чӣ навгонӣ меорад ба ҳаёту зиндагии шумо? умуман вақти баҳор фаро мерасад чӣ гуна аст? ҳамин мисли пештара ё ки илҳоми нав мебахшад барои иҷоди таронаҳо, умуман сурудҳо? аслан санъаткорон ҳамин омадомади баҳорро аз зимистон интизоранд. вақте баҳор қадамҳои аввали худро мегузорад, ба мо зангҳои телефонӣ барои туруи маъракаҳо сар мешавад. ва ин муддат вақти бисёр дӯстдоштани шумо аст. баҳор ин як фасли сол аст ки омадани маблағ аст. файзу баракат аст. бале. на танҳо барои мо, дарахтонам гул мекунанд. зебогӣ албатта ки мо низ интизорем бисёр баҳорро. навгониҳо албатта ки ҳастанд. хуб, хуш, биёед аз навгониҳо сар мекунем. чӣ навгонӣ аз шумо мухлисон чиро интизор мунтазир шаванд? 4 суруди нав дорем. оҳо, 4, як не 4. дар Радиои Нав сар медем. нахустин шуда. чун ҳамешагӣ беҳтарин. 4 суруди нав дорем. дар нақша дорам ки клипҳояшонро сабт карда пешкаши мухлисон гардонам.
беҳтарин бо клип. бале. ин душвор нест ҷонгир, ин чӣ хел, ё ки шумо аз давоми соли гузашта боз тайёрӣ мебинед? зиндагӣ худ душворист. воқеан дуруст, ин ҳам ҷавоби арзанда. вазифаи мо аст то ки мо дили мухлисонро хушҳол гардонем, зарраеам агар тонем бо сурудҳоямон хурсандию зиқии онҳоро барорем. беҳтарин. хуб ҷонгир, инак 4 тарона ва консерт чӣ? консерт рости гап консерти падарам буд, чун огаҳӣ дорем албатта. медонед дар Бале. ин рӯз қадам задан ба 60 ва 40-солагии фаъолияти эҷодияшон боз 30-солагии истиқлолият бахшида ба ҳамин консерт монда буданд. шукри худо ки ҳамаш хуб гузашт. толор пур аз мухлисон буданд ва ман дар он ҷо меҳмон будам. меҳмон будед. медонед аз он ки шумо дар он ҷо меҳмон будед ва он қадар худро азият надодед, ба ман хабарашро расонидам. хуб, ман шодам. ташаккур барои он ки ин лаҳза бо мо ҳастед ҷонгир, ва ба шумо дар эҷодиёт муваффақият барои кор, дастовардҳои нав. бигзор ҳама таронаҳое ки шумо омода мекунед, ҳамаашон ба дили мардум зуд роҳ ёбанд, чун мегӯянд хит шаванд дар забони шумо. ва тӯйҳо бисёр бошад барои шумо. тӯйҳо. ташаккури зиёд барои беҳтарин таманниётатон. мо низ барои шумо тамоми хушиҳои зиндагиро орзумандем. бигзор радиои шумо ҳамеша дар парвози баланд бошад. бигзор ҳамеша 95.5 бошад. ҳамеша шумо низ дар мавҷи мо бошед. бигзор 200-солагии шуморо ҷашн гиранд. агар мо набошем, фарзандони мо, набероҳои мо ҷашн гиранд. саломат бошед. муборак бошад. аз ин дида таманниёти неке нест. мо хеле хушҳолем. ташаккури зиёд ҷонгир. ва азизон ёдовар мешавем дар меҳмонии мо қарор доштанд ҷонгир Зарипов, ҳунарманди маҳбуб, ҷавони тоҷик, ки чанд лаҳзаҳо шуморо дар мавҷи 95.5 пайгирӣ намуданд. идома дорад эфирҳои мустақими мо. мавҷи радиои навро тарк насозед. имрӯз мо расуду соло мешавем. санаи 3 март. Новое радио. меҳмони навбатии мо дӯстони азиз суруш раҳмонӣ, рӯзноманигор ва маркетолог мебошад. бори дигар хушомадед мегӯем шуморо ба радиои нав. Спасибо за приглашение. Очень импонирую новому радио. Помню еще, как 2 года назад Борис запускал этот проект. И, Как будто было вчера, да? да, как будто было вчера. Еще Очень удивительно. день рождения на этой сцене выступали звезды, друзья этого радио. Несколько раз присутствовал на передаче «Муити Зинда». бале. Знаю это радио не только снаружи, но и снутри. Очень рад, что вообще такое радио в нашей стране присутствует. Радует нас. Я в машине регулярно слушаю 95,5. Бале. Получаю вот этот вот 95,5% заряда, еще 5% я получаю Отсюда, да? людей вокруг, да. Вот как математика получается, да? Вот, день рождения, да, 2-й год как бы уже исполняется нашему радио. Какие пожелания, допустим, вы бы хотели нам сказать? Ну, конечно же, я бы хотел вам пожелать всегда, не вам, вашим слушателям, ваших положительных, заряжающих волн, а вам всегда чистых и ясных частот, крутых мегагерцев, Да, спасибо. самых больших в рамках закона децибелов, много счастья, успехов. Ну и я вам желаю, чтобы вы раскрыли весь свой творческий потенциал и показали вообще не только нашей стране, но и другим странам, которые слушают это радио через интернет, насколько в Таджикистане отрасль радио может быть крутой. саломат бошед. Да, спасибо, конечно, за столь искренние слова. И вам, конечно, в будущем как бы желаем хорошего, вот, допустим, то есть благополучия, да, вам вот в будущем. И, конечно же, еще раз добро пожаловать к нам на новом радио. Сегодня я вам, надеюсь, как бы понравился этот вот маленький такой вот банкет, да,
такой вот... Да, конечно, всегда отрадно видеть столько друзей. К сожалению, знакомых. да, сегодня такие дни, что чаще всего друзей видишь где-то в соцсетях, да, или вот я вот слушаешь, например. А тут вживую, да? Да, тут я ехал, когда сюда, слушал уже друзей, вот из TCL я слушал, ребята, да, вот Барон, они вот, Бали, да, которых знаешь непосредственно, а тут приходишь, еще их и видишь. Это вообще, безусловно, приятно. Ну и приятно, что это все происходит на дне рождения вот такого прекрасного радио, нового радио. саломат бошед ва ташаккур мегӯем барои анамун даъвати моро қабул кардану омадану иштирок карданатон барои суханҳои зебоиатон бори дигар шуморо хушомадед мегӯем ба радиои нав. Боқӣ дар тамоми корҳоятон муваффақият хоҳон ҳастем аз минбари баланди радиои нав. Бо мо буданро фаромӯш насозед. 95.5 FM ҳамеша дар хизмати шумост. шунавандагони гиромӣ, меҳмони мо буданд Суруш Раҳмонӣ, рӯзноманигор, маркетолог аз шаҳри Душанбе ва дар умум бори дигар хушомадед мегӯем. Пайгири радиои нав буданро фаромӯш насозед. Ҳамин гуна дӯстони азиз, меҳмонҳои дигари мо дар пеш И, аст. конечно же, очередных гостей, да, будете ждать, вот, и подключайтесь, 95.5 FM. Новое радио. Все только начинается. Новое радио. азизони дил, идома медиҳем эфири мустақимро ва ёдовар мешавем ки албатта имрӯз чи аст? Рӯзи идун аст, рӯзе ки мо шумо ҷашни дусолагии радиои навро қайд мекунем ва ҳамзамон эфирҳое ки мо барои шумо мустақиман пешниҳод карда истодаем бо иштироки бевоситаи меҳмонон аст ва яке аз ҷавоне ки бисёр маҳбубияти хос пайдо кардааст ва имрӯзҳо дар саҳифаи шабакаҳои иҷтимоӣ барои шумо фаъолияти эҷодии худро ҳамчун блогери номдори тоҷик фаъолияти худро ба роҳ мондааст. Рафаэл Гулов, мо шуморо хушомадед мегӯем ба радиои нав. салом алейкум Зарнигор, салом алейкум шунавандагони азиз, саломат бошед. Ташаккур барои даъват. Бисёр миннатдор ҳастам, хурсанд ҳастам ки дар ин рӯзи хурсанди шумо якҷо ҳастем. мо низ хурсандем ки имрӯз радио пур аз меҳмон аст ва шумо яке аз онҳо. Хуб, Рафаэл, сири анамин як мавқеи муайянро зуд пайдо кардан ва бисёр дорои обуначиёни зиёд шудан дар шабакаи Инстаграм. сири ин дар чи аст? Шояд бисёриҳо ба шумо ҳавас мекунанд, мехоҳанд ки ин қадар аудиторияи калон дошта бошанд. фикр мекунам сиру асрори ин дар чи аст. Ман кӯшиш кардам ки ягон чизи нав нишон диҳам ба мардум ва инчунин пусть это звучит банально бо забони русичи Хоб. искренность, мне кажется, искренность, самимият ҳам вақт эҳсос карда мешавад. Барои ҳамин дар чӣ коре ки набошад ҳам вақт самимӣ бошед, кори худро дӯст доред ва ҳатман муваффақ мешавед. ин фикри шахсии ман аст. дуруст аст, зеро ки самимият бештару бештар диққатро, таваҷҷӯҳро ба худ мекашад ва ана ҳамон чизҳое ки шумо пешниҳоди мардум месозед, ба чӣ бештар такя мекунед? Ба моҳият, мазмун, он чизҳое ки шумо гуфтед дар шакли нав? Ман як чизи нав мегӯед вақте масалан чиро дар назар доред? Ман дар назар дорам вайн мегӯянд. Вайн яъне ки видеоҳои кӯтоҳ муддати 1 дақиқа то 1 дақиқа шӯхиомез дар Инстаграм. Ин чиз умуман дар ҷаҳон нав буд, аммо дар ҷаҳон 2-3 сол пеш пайдо шудагӣ буд ва шумо аллакай аз паяш афтодед. Беҳтарин. Ва ман чақон. Бале, аз паяш афтодам ва ман низ кӯшиш кардам ҳамин гуна шӯхиҳоро сабт карда пешниҳод кунам ба мардум. Аммо муваффақ каму беш муваффақияти ман фикр мекунам бештар аз YouTube аст. чунки дар он ҷо барномаҳои дарозмуддат бо сифати дигар, аҷоиб, бо ҳамроҳии чӣ гуна барнома ҳастанд? Метавонед бигӯед? Тоҷикбача шоу ҳаст дар YouTube канал, шояд бисёриҳо тамошо карданд, медонанд. Унҷо ман бештар масалан дар бораи шӯхиҳо шоу-бизнес муваффақ шудан интервю мегирам ва шӯхиҳо бэкстейҷ зиёд кардам. Шӯхиҳо бэкстейҷ ва вобаста ба ҳаёти ҳаррӯза нест, шумо шӯхиҳо сабт мекунед, мегузоред? Вобаста ба ҳаёти ҳаррӯза ман дар Инстаграм бештар. Дар Инстаграм мемонед. Душвор нест ҳарду шабакаро дар як вақт ана ҳамин баробар пеш бурдан ва аудиторияро аз даст нададан? Бисёр саволи хуб, бале душвор аст. Бисёриҳо ба ман менависанд ки кани яка Рафаэл дар YouTube видеои нав намепарда. барое ки дар инҷо душвор аст ҳама ин масалан сабт кардану монтаж кардан вақтро талаб мекунад. Бале, талаб мекунад. ҳам Инстаграм, ҳам YouTube. барои ин бештар дар Инстаграм фаъолият мекунем. ам дар YouTube кӯшиш мекунем ки ҳар моҳ ҳадиақал як видеои гузорем. Чӣ гуна масалан шумо зуд аз ҳама рӯйдодҳое ки ҳаст
огаҳӣ пайдо мекунед, дар он ҷо ҳозир мешавед. Масалан, як наворҳои ғайриоддӣ ки шояд дар дигар ҷо пеш аз ин гуна гуфтору ин гуна набуд, пешниҳод мекунед ба мардум? хуб бештар масалан аз чорабиниҳо боша даъват мекунанд ва бисёртар ҳолатҳое ки ҳамарӯза мо мебинем ва баъзан ҳолатҳое ки масалан аз хурдсолӣ мо мекардему баъд аз чандин солҳо аз хотирамон баромад ва баъдан мебинем ягон чиз ҳамин гуна ҳодисаҳоро ман бештар тарғиб мекунам, нишон медиҳам ба мардум. Ин ҷолиб аст, яъне ки як навъи носталгия мегӯянд мешавад. Ва медонед чиро хайд кардам? Ман дирӯз аз Хуҷанд баргаштам, ду рӯз дар шаҳри зебо. Бале, шаҳри зебо, шаҳре ки дар он ҷо шумо воқеан азиз дӯст доред, давраҳои хубро гузарондаед. Албатта, бале, дуруст қайд кардед. Хуб, ҳамун ба ман Хуҷанда будам. ана гӯш мекунед. Ман мепурсанд ки шумо куҷо хуҷандӣ, яъне диалекти хуҷандӣ ки гап зада метавонед. Ман ҳама ба сони шита мефаҳмонам ки ман хурдсолим ба синфи 2-3 буданам, ба 2 сол Хуҷанда зиндаӣ кардагӣ будем. Аҷоиб буд. Ҳамба ман диалекти хуҷандӣ ки нағз гап мезанам де. И манбаям приятно мешад. И каждый раз, когда мерам Хуҷанда сафар мекунам, масъалаи кор бошад ё ки ҳам хел онҳо пай намебаранд ки шумо аз ин шаҳр нестед. Бале, бисёре ба шумо Хуҷанда, шумо инҷа калоншудагиам? Ман мегӯям не, ака ман инҷа ҳамту 2 сол зиндагӣ кардагӣ. Адо. Яъне ки ин аз ҳамун зеҳни инсон вобастагӣ дорад ки то чӣ андоза зуд анамон лаҳҷаи минтақаро қабул карда, омӯхта гап зада метавонад. Вале инчунин бобо бибиҳои ман аз ғарм ҳастанд, бо лаҳҷаи ғармӣ хидмунӣ хушрӯ гап мезанем. Баъд бештар кӯшиш мекунем анамин лаҳҷаро истифода карда, шӯхиҳо сабт карда ба мардум пешниҳод кунем. беҳтарин. Воқеан махсусан барои ман навгонӣ буд. Ман намедонистам ки масалан шумо метавонед минқадар хуб лаҳҷаи хуҷандиро ҳатто бовар кунед. Ҳатто то як андоза вақте ки шумо ба сухан рондан сар кардед, худро дар он ҷо эҳсос карда мефаҳмед. Ҳамон муҳите ки бо мурури замон ёд мекунӣ, пазмон мешавӣ. Хуб, бале, мефаҳмам шуморо. Ҳамба бит манкати хуҷандӣ гап задед, хиҷ гап не. Бале, албатта берун аз эфир, чун инҷо ман ба ҳайси ровӣ ҳастам. Хуб, шуморо бори дигар хушомадед мегӯем ба радиои Нав. Рафаэл, дар корҳои эҷодӣ ба шумо муваффақият. Бигзор бо анамон видеороликҳои аҷоиб, шӯхиҳои худ ҳамеша таби мардумро хурсанд созед, дили мардумро шод созед. Дар зиндагӣ аз ҳама чизи муҳим ин таби болида аст, хурсандӣ аст, шодмонӣ аст. Зеро ки ҳаёт зудгузар аст, бигзор он бо шодӣ бигзарад. Бале, танҳо як чиз дигарро қайд кардани ҳастам ки ҳамавақт дӯстони азиз, чӣ гуна ки Зарнигор гуфтанд, хурсанд бошед, шод бошед, чунки ғамгинию зиқӣ, бале, ин баъзан вақт дар ҳаёти мо шуданаш мумкин аст, аммо ба он аҳамияти зиёд надиҳед ва будьте добрее, гуфтани будам дӯстони азиз. Вақт барое ки дар ин дунё ҳама чӣ гузаранда аст, пул, мол, сарват, шинохтан, дигараш ҳамаш мегузарад, танҳо одаму одамгарӣ мемонад. Барои ҳамин честна дар зиндагӣ девизи ман ҳамин аст ки масалан шиёри шумо аст. Бале, шиёри ман ҳамин аст ки инсон буданро ҳеҷ вақт фаромӯш насозед. Пеш аз ҳама саломат бошед. Дидед, мо инқадар блогерҳои бисёр буз хиратманду оқил дорем. Хушомадед мегӯем бори дигар. Ба шумо муваффақият барои кор. Ташаккур. Бисёр шод ҳастам аз дидоратон, аз таманниётатон, аз табрикоте ки имрӯз дар ин ҷо баҳри шумо иброз доштам. Саломат бошед, зинда бошед. Азизони дил, дар меҳмонии мо қарор доштанд Рафаэл Гулов, яке аз блогерони шинохтаи тоҷик. дуруд мегӯем ба якоякатон рӯзатон ба хайру шодӣ бошад, шунавандагони гиромӣ, шунавандагони доимии радиои Нав. Имрӯз чӣ хеле ки мо медонем, имрӯз аз субҳ то ин соату ин дақиқаҳо аллакай ҷашн дар радиои Нав ратесодааст ки имрӯз рӯзи 3 марти соли ҷорӣ асту зодрӯз дорад радиои Нав, дусола мешавад ва акнун инак меҳмони навбатие ки бо назди балангӯя ки мо бо шумо қарор доранд, инам бошад 2 нафар аз намояндаҳо ва аниқтараш мегирем Фирдавс Зеваров, сардори рушди минтақаи шаҳри Душанбе, инчунин Маҳмудов Шараф, директори генералии ширкати Омобайл дар назди мо қарор доранд ки ҳоло бошад табрикоту таманиёту суҳбату суханҳои ширини ҳамкорони доимии радиои Навро мефаҳмем. Хушомадед мегӯем шуморо ба радиои Нав. Добро пожаловать. Добрый день. Спасибо большое за приглашение. Мы очень рады сегодня присутствовать и в таком замечательном дне, когда новое радио отмечает, можно сказать, такой маленький юбилей, 2-летие свое. Я бы хотел каждому слушателю этого радио пожелать в первую очередь здоровья, благополучия, потому что скоро у нас впереди праздники, это 8 марта и наш любимый праздник. Праздник Навруз. Праздник Навруза, да. Хотел пожелать в первую очередь слушателям радио всегда быть на позитиве,
чтобы в семьях было все хорошо и благополучно и здоровое. А новое радио пожелал, чтобы они очень много качественного контента делали, чтобы слушателей больше было, покрытие увеличивалось, чтобы люди радовались от того, как сотрудники радио предоставляют им услуги, сервис и, конечно же, тот контент, который им нравится. Я хотел поблагодарить также руководство этого замечательного радио, что предоставляет возможность работы с нашей компанией ТСЛ. Мы в течение 2 последних лет активно работаем. Мы являемся спонсорами, генеральным спонсором нескольких мероприятий. Мы участвуем в различных мероприятиях именно по поддержке молодежи, по поддержке здорового образа жизни, экологии. Поэтому всегда рады нашему сотрудничеству и будем такими же отличными партнерами, как и сейчас являемся. Поздравляю радио и поздравляю слушателей этого радио. Молодцы. Да, спасибо большое. Действительно, это было очень интересно, очень, так сказать, спасибо вот за столь искренние слова. Мы благодарим вас от имени, то есть от лица нового радио. И также вам желаем, конечно же, вот крепкого здоровья и в дальнейшем, чтобы как бы ваша компания достигала все таких вот вершин. Махмудов Шараф, генеральный директор О-Мобайл. Здравствуйте, дорогие слушатели. Спасибо новому радио, что сегодня пригласили, дали возможность поздравить их с таким прекрасным днем. Сегодня им исполняется 2 года. От лица компании, мобильного оператора, как виртуального оператора О-Мобайл, хотел выразить огромную благодарность нашему сотрудничеству, который в течение уже полугода мы ведем с данным радио. В общем, также хотел поблагодарить руководство компании радио за такой теплый прием и пожелал бы удачи, чтобы все новое именно в развитии и именно в коммуникации у них получалось в следующих годах. Да, конечно, действительно было интересно. Спасибо вам за такие вот столь искренние слова. И хотелось бы как бы вот спросить, как вот сейчас продвигается, допустим, вот О-Мобайл, какие, допустим, у вас вот планы на будущее? Да, совершенно. У нас тоже новая компания, виртуальный оператор, который буквально открылся в октябре прошлого года. Мы уже очень быстро развиваемся на сегодняшний день. Уже есть, как говорится, очень много офисов обслуживания, где наши абоненты могут обслуживаться. Мы практически от юга до севера уже имеем свои офисы обслуживания, представительства, которые наши абоненты, наши желающие подключиться к нашей сети могут прийти и подключиться. То есть все сервисы у нас уже, можно сказать, работают на 100%. Но несмотря на то, что как виртуальный оператор, на сегодняшний день мы очень сильно уже о себе сказали. Нас многие знают как виртуального оператора. Это как новый стартап, можно сказать, о котором хорошо себя показал у нас в Таджикистане. Да, ну, конечно, получается, вы очень хорошо себя проявили. Да, и спасибо, конечно, за... بار دیگر خوش آمدید میگیم شما رو با رادیوی نو با این جشن زادروزی دومین سالگرد رادیوی نو و میتونید تمنیات گفته باشید در آخر شما اکای فردوس محمودов Шариф. Я в первую очередь хотел пожелать от имени компании ТСЛ поздравить не только наших абонентов, но и жителей нашей чудесной страны Республики Таджикистан с предстоящими праздниками наших матерей, сестер, дочерей, чтобы они были здоровым, благополучным. И наш, можно сказать, что Новый год Навруз, которого мы ждем с нетерпением, чтобы семья объединялась, кто бы где ни находился в Республике Таджикистан, за территорией, чтобы могли друг другу позвонить, услышать голос, подарить красивые картинки, подарить эмоции, потому что этот праздник, на мой взгляд, объединяет семьи и объединяет очень хороших друзей, людей во всех уголках мира. Поэтому поздравляю с наступающим праздником. Дай Бог каждому в семьях здоровья. Спасибо. Удачи всем. саломат бошед. бори дигар роҳбари директори ширкати минтақавии тисел дар шаҳри душанберо ки фирдавс деваров буданд бо шумо ва инак Маҳмудов Шараф, директори генералии ширкати О-Мобайлро хуш омадед мегӯем ба
ин яъне минбари баланди радиои нав ва ба тамоми он дӯстдорони ширкати тисел ва омобайл мерасонем ки ҳамеша пайгири ин ду ширкати фаъол дар тоҷикистон бошед ва пайгири радиои нав наронид фаромӯш насозед. айни замон низ боз дар студия мо меҳмон дорем ҳунарманди шоистаи ҷумҳурии тоҷикистон қобилҷон зарипов ва ҳунарманди ҷавон фарзанди ин кас комилҷон зарипов. ҳар дуи шуморо ба эфири мустақим ба радиои нав хушомадид мегӯям. саломат бошед. манам аввалан салому дуруди худро ба кулли шунавандагони радиои нав мерасонам. саломат бошед. расо як сол пеш мо дар инҷа намехел суҳбат кардам. ман яксолагӣ радиои навро табрик карда будам. ман имсол бисёр шодам ки дар дусолигиш боз дар хизмати шунавандаҳои азиз ҳастем. ман мехоҳам садсолаҳо барои шунавандаҳои тоҷикистон хизмат кунад. радиои нав садсолаҳо умр бинад. муборак бошад, муборак бошад, муборак бошад. саломат бошед. ташаккури зиёд. ва омадани баҳор ин пайдо шудани бедор шудани илҳом барои эҷоди суруд аст, тарона аст ва мо аз шумо дар ояндаи наздик чиро мунтазир шавем, зеро омадани фасли баҳор ва моҳи март иборат бештар аз идҳои мардумӣ ва дигар идҳои бунвун ки дар пеш аст, чӣ нақшаҳо ҳаст, чӣ чорабиниҳо дар назар дошта шуда истодааст. саршавии баҳори аҷам дар иди модарон сар мешавад. аввалан модарои азизи меҳрубона, модари тоҷика ман табрик мегӯям, хоҳарои тоҷика табрик мегӯям. ва моям дар ҳамин арафии баҳори аҷам як суруди нави пешкиши мухлисон гардонем ҳамроҳи ҷигарбандам комилҷон ки зиндагии оби равон, нимтанон роҳати ҷон, умри одам гузарон, нимтанон роҳати ҷон, дам ғанимат ба ҷаҳон, нимтанон роҳати ҷон, ватанам тинҷу амон, нимтанон роҳати ҷон. худи суханон худ маънояш роҳати ҷон. ташаккури зиёд устоди азиз. мо медонем ки ҳунарманде ки солҳои сол дар саҳна аст, дар хизмати халқу мардум аст, албатта таҷрибаи бои эҷодӣ дорад ва шумо замоне рӯи саҳна омадед ки аз дигар воситаҳои ёрирасонӣ ё ки техникаҳо истифода бурдан дар ин соҳа ғайриимкон буд ва аз шумо чун ҳунарманд чун ҳамеша овози бақувват баланд талаб карда мешуд. бинобар ин ман мехоҳам агар имкон бошад шумо ягон мисраи таронаи худро аз эҷодиётатон ба таври зинда барои мухлисон дар ин иди радио мехондед. модари шаб зинда дорам зинда бош, модари шаб зинда дорам зинда бош, қувваи зуру мадорам зинда бош, گرمی‌های خانم از مهر توست، آفتابی نوربارم زنده باش، مادری شب زنده دارم زنده باش. حرفی اول رازی تو آموختم، اولین استادی کارم زنده باش. روزی عیدت مادری غمخوار من، پیشی پایت سرگزارم زنده باش، مادری شب زنده دارم زنده باش. офарин офарин воқеан офарин гуфтан баъзан ҳаст гӯем ҳунар истеъдод садое ки бо сухан эҳсоси миннатдорӣ кардан ғайриимкон аст. мо хурсандем, мо шодазон ҳастем ки шумо имрӯз меҳмони мо ҳастед, бо садои зиндаи хеш дили шунавандагонро боз тасхир мекунед. бигзор садои анамин хел боқуввати шумо, дурандарози шумо, марғуладори шумо ҳеҷ гоҳ хастагиро набинад. ҳамеша дар хизмати халқу ватан бошед, ҳамеша сеҳат саломат бошед. дар зиндагӣ ба шумо муваффақият хушбахтӣ орзу мекунем ва ман мехостам ки боз чун ҳунарманди ҷавон низ бо мо ҳастанд, Комилҷон Зарипов қадам ташриф оварданд ҳамроҳи шумо. шуморо низ бори дигар хушомадед мегӯям. ташаккур зиёд аз номи худам, аз номи аҳлу хонаводамон гӯям, ҳам аз номи аҳли пайвандон, дӯстон, ҳамаи шумо ки барои бунёд кардани як радиои беҳтарин заҳмат кашидед, аз самими қалб табрик мекунам ба ҳамаи шумо.
пеш аз ҳама сиҳатӣ саломатӣ бурдборӣ ва дар корҳои эҷодӣ пешравиҳоро хоҳон ҳастам. Ташаккури зиёд Комилҷон. Хуб, бештар фасли баҳор ки расид, илҳом барои эҷоди таронаҳои нав бедор мешавад дар дили ҳунарманд. Мегӯянд нигоҳи шумо ба баҳору омадани он то чӣ андоза он таъсир мерасонад ба ҳаёти шахсӣ ва фаъолияти эҷодии шумо? албатта ҳамаи ҳаминро мо ба инобат гирифта хостем ки ҳамроҳи падар читаре ки падари бузургворам таъкид кардан, бо омади баҳор мо ҳамаи мухлисон ба ҳамаи мардуми азизамон як таронаи наве пешниҳод кардем ки он ҳам бошад маънияш ҳамон буд ки ба ҳама пастию баландии зиндагӣ бояд инсон шукргузор бошад. аз ҳамин лиҳоз читаре ки гуфтам, зиндагӣ оби равон, нимтанон роҳати ҷон, бо ҳамон нимтанон ҳамаи мо бояд қаноат кунем, шукргузор бошем. беҳтарин, ташаккури зиёд. Ман бори дигар изҳори сипос баён мекунам аз номи Радиои Нав, аз номи кормандон. Аз ҳузури шумо бисёр хурсанд будем. Барои ҳардуи шумо муваффақият, хушбахтӣ, дастовардҳои нав таманно дорем. хуш омадед. ташаккури зиёд. саломат бошед. Что ж, друзья, еще раз привет те, кто только что подключается на 95,5 FM. Сегодня у нас гость Сайфеддинов Камолиддин Шаруфеддинович, Таджикский государственный академический театр оперы и балета имени Садриддина Айни. Итак, Камолиддин, какие вы пожелания хотели бы сказать, то есть вот новому радио на день его рождения? Прежде всего, я сюда и пришел поздравить новое радио с 2-летним юбилеем. Хотелось бы пожелать творческих успехов в работе. Я считаю, что это радио слушаемое, людям очень нравится, поэтому я присоединяюсь к этим поздравлениям. Спасибо за такие вот пожелания. И вот в будущем какие вот планы у Таджикского государственного академического театра? Ну, у театра планы очень большие и, скажу, амбициозные. Мы уже включились в работу. Вот, скажу о том, что мною вот буквально вот на днях был приглашен балетмейстер-постановщик, лауреат национальной премии «Золотая маска», балетмейстер-постановщик Сергей Арнольдович Райник, который поставил прекрасный балет на основе «1001 ночи», «Золотое сердце Востока». Вот, поэтому, пользуясь моментом, хотел бы пригласить в театр. Думаю, что душанбинцам будет очень интересно посмотреть и послушать. Это как бы вы имеете в виду то, что будет интересно, да, и современно получается, будет да? Интересно и современно. Дӯстони азиз, боридгар хушомадед мегӯем. Сайфеддинов Камолиддин Шаруфеддинович, директори Масъаи давлатии театри академии опера ва балети ба номи устод Садриддин Айни, боридгар шуморо хушомадед мегӯем. меҳмони навбатии мо яке аз ҳунарманди ҷавон ки бо таронаҳои тоҷикӣ, русӣ, англисӣ, бо забонҳои ниҳоят гуногун эҷод мекунанд барои шумо, барои мардуми азизи тоҷик ва заҳмат мекашанд ва бо сурудҳои воқеан дилнишин аллакай дили ҳазорон мухлисонро тасхир карданд. Аброр Назаров қарор доранд ки барои шодбошии мо бахшида ба дусолагии Радиои Нав омаданд. Шуморо ба Радиои Нав хуш омадед мегӯем. салому алейкум, раҳмати калом барои таклифатон. мо хурсандем ки шумо вақти худро пайдо кардед, омадед. Зиндагӣ дар расидани фасли баҳор нигоҳи шумо аз ҳар ҷиҳат тағйир меёбад, чӣ ба фаъолияти кори эҷодӣ, ҳаёти ҳаррӯзаи зиндагӣ, чӣ дигаргуниро одатан меорад баҳор ба зиндагии шумо? аввало мехостам шуморо табрик кунам. раҳмат. озод рӯзатон. саломат бошед. баъдан бисёр навигарӣ ҳаст дар санаи эҷодиётам. як дуэти бисёр ҷадид ози ман тайёр мекунам. суруди хубам аст. агар махфӣ набошад, ин дуэт бо ки аст?
این دویت رو من نمیگویم مخفی است. بسیار مخفی است. صحنه برآمدش هم مخفی است. همه چیش مخفی است لیکن هست. لیکن هست. بله. ترانه گفته میتونید که در کدام شکل است؟ ملی است، اروپایی است، در کدام شکل آفریده شده است؟ دست مدرن یا کی کلاسیک است؟ خوب. پاپ است. پاپ است. عجیب بود. عجیب، بسیار عجیب. ترانه بسیار عجیب، بسیار برای من این ترانه بسیار یک معجزه است. مثل همه ترانه های من این یک ترانه نو است برای خودم، برای اون که در تجربه ایجادیتون. بله برای اینکه این ترانه رو من در خواب دیدم، بعد خواستم و ثبت کردم، این رو بعد باز خواب کردم. خوب کرده تو که دوامش رو ببینید که چگونه می شود. و چون شما گفته ایستاده ترانه در شکل دویت آماده می شود، یعنی که با همین سرودی نو کلیپ هم آماده میکنید؟ علاقه که ما در ثبت کلیپ هستیم. در ثبت کلیپ هستید. ما خیلی خرسند هستیم از این برمیاد که در بهار نو بسیار نوگانی ها رو میتونید منتظر شوید، چون میگویم در رادیوی نو همیشه ترانه های نو و یکی از ترانه های نو از ابرار نظرف خواهد بود. خب چگونه است من امروز با گرفتن ثبت کلیپ مشغول هستید؟ آیا برای گذاشتن کنسرت خود نقشه دارید در این سال؟ همه وقت در دل من این آرزو است که یک کنسرت خوب برای مردم خود، برای شنونده های خود، برای فنای خود یک کنسرت خوب دیم. آرزو دارم و در عمل خدا خواهد در عمل میگیرد این آرزوی من انشاءالله. ما نیز آرزو میکنیم که آرزوهای شما در سالی نو، در سالی نوی توجیکی بهار این اومدنی سالی نو برای همه ما شما است. آرزو میکنیم بگذار همه آرزوهای شما عملی شوند. صدای شما دویم بلند تنین انداز باشد. الهامی ایجادی شما رو هیچ گاه ترک نسازد. همیشه در جدای صنعت ایجادیات موفق باشید. مرسی. بار دیگر خوش اومدید. رحمت و بازم میخواستم همه مادران رو، خواهران رو، همه خواهران و مادران رو با این فرارسی 8 مارس تبریک کنم. صحت سلامتی به همه شما. تیاری هم دیده ایستاده توفو گرفته. بسیار دوره مشکل باشه در کار. بسیار. من در وقت انتخاب توفه از یگون کس نفر مصلحت میگیرید یا که با نگاه و فکر و اندیشه خود تکیه کرده انتخاب میکنید توفه؟ یگان بار. همیشه مصلحتی کسی رو میگیرید؟ فقط با اون چی که دل میگوید؟ همه وقت هم در سرود، هم در زندگی، هم در همه چیز، همه کار. سلامت باشید. بار دیگر خوش اومدید. رحمتی کلان. بازم یک بار دیگر شما رو زود روز مبارک. زنده باشید. همه وقت سربلند باشید. صحت سلامتی به همه کارگران رادیو 95 و بگذار سربلند و سلامت و همه وقت به پیش. سلامت باشید. تشکر زیاد. خب عزیزان دل در مهمونی ما قرار داشتند هنرمندی محبوبی توجیک ابرار نظرف. موجی رادیوی نو پیگیر باشید. همه جالبیت در پیش است. ما امروز 2 سالگی داریم. Суперхиты, суперновинки, neradio.ru. شاید که به یک لباس پوشیده شوه جوره جان باغ پر گلای در درونی باغ جفتی بلبلای جوره جان باغ پر گلای در درونی باغ جفتی بلبلای مباری جان باغ پر گلای در درونی باغ جفتی بلبلای مباریز باغ پر گلای در درونی کیسه ها کل پولای
меҳмони навбатӣ ки мехоҳам барои шумо маърифӣ созам ва бо ин кас як суҳбати самимӣ дошта бошем. бисёр як нафари маҳбуб ва шинохта дар соҳаи илм фарҳанг, эҷодиёт, журналисти маҳбуб, гуфтан мумкин шоир, нависанда Орзу Исоев, корманди инчунин радиои Азия Плюс, ҳамкорони мо низ имрӯз омаданд ба табрики мо. Ман шуморо пеш аз ҳама ба радиои Нав хушомадед мегӯям. Бисёр хурсандам ки шумо фурсати худ вақти худро пайдо кардед ва ин ҷо қадам ранҷа намудед. Аз ин бисёр шодем. Хушомадед. ташаккури зиёд, хеле мамнунам ва салом мегӯям ба шунавандаҳои шумо, ба ҳамаи онҳое ки ин лаҳзаҳо бо мо ҳастанд. муваффақият таманно мекунам. мусаллату музаффар бошед, дастболо бошед. радиои Нав воқеан бо андешаҳои нав ба зиндагии мардум ворид шуд ва дусолагиро ки ҷашн мегиред. тифли дусола чӣ қадар ширин аст медонед. бале воқеан дуруст. вақти ширинӣ, вақти дӯстдорӣ, вақти нозу навозиши ин тифл аст. фикр мекунам ки ин тифл ба воя мерасад, 18 сола мешавад, 40 сола мешавад, 50 сола, 100 сола. бигзор ки умри дароз бинад ин тифл. зинда бошед. ташаккури зиёд. беёдона мегӯянд ки сухан аз забони луқмон хуш аст ва омадани баҳор нобаста аз оне ки чӣ гуна ҳолатҳо дар ҳаёти ҳаррӯзаи мо шумо ҳастанд, дар ҳаёти ҳар як инсон таъсири бевоситаи худро мерасонад. масалан нигоҳи сабз ба зиндагӣ, сабз шудани орзуҳо, тағйир ёфтани нақшаҳо, пайдоиши илҳом барои эҷодиёт, як нигоҳи дигар ба ҳаёти шахсӣ. умуман чӣ тағйирот пеш мебиёрад омадани баҳор махсусан дар ҳаёту зиндагии шумо? хайр, акнун баҳор корашро мекунад. мо хоҳем инро нахоҳем. ман ҳар баҳор девона мешавам як бор ва боз ҳушёр мешавам. яъне ҳиссиёти гуногун дар ботини ман, дар замири ман аз нав ба исён меояд. ин як дуввум, мехоҳам ки шеърҳои тоза бигӯям. саввум, мехоҳам ки фатҳ кунам қуллаҳои баланди эҷодиётро. чаҳорум, ҳисси шаҳвониам баланд мешавад. панҷум, боз чӣ бигӯям? хайр, ҳамин чизҳо. беҳтарин. ва беҳтараш давом надиҳам. барои чӣ давом надиҳед? мо зид нестем. албатта мо ки меҳмон дорем. меҳмон мегӯянд қадри он аст, меҳмон аз ҳама чӣ боло. сухан барои шумо аст. шумо метавонед идома диҳед. воқеан ман фикр мекунам ки ҳамаи мардҳо чунинанд ва занҳо низ вақте ки ман роҷи ба ҳисси шаҳвонӣ ҳарф мезанам, бисёриҳо ин эҳсосотро доранд, вале дар ин бора ҳарф намезананд. ва ҷурми ман ин аст ки ман ҳарф мезанам. озод мегӯед. он чизе ки дар майнаам ҳаст, дар фикрам ҳаст, онро ба забон меорам. беҳтарин аст озод сухан. хуб, инак ана ҳамон илҳом вақти эҷоди мисраъҳои шеърии шумо, вақте ки кас онро мутолиа мекунад, бисёр дар аввал калимаҳо, суханҳо содда менамоянд, лекин онҳо чунон ба ҳам мувофиқ, чунон маънои баланд доранд ки ҳайрон мешавӣ чӣ гуна ва умуман кай бештар ба шумо илҳоми эҷодӣ меояд, ё чӣ илҳом мебахшад ки шумо ҳарфи дилро ба сухан он тавре ки ҳаст махсусан ҳамон гуна рӯи варақ оред? аслан илҳоми эҷодӣ ё ин ки ҳамон эҳсосоти наҷибе ки ҳангоми шеърнависӣ инсонро фаро мегирад, ҳамеша бо ман аст. ҳамеша ва ҳамеша бо ман аст. бар истиснои лаҳзаҳое ки агар касе таби маро хира карда бошад, ғамгин бошам, ноҷур бошад ҳолатам, дар он лаҳзаҳо шояд ки чизе навишта натавонам. бар истиснои ин чизҳо дар ҳар як дақоиқ, дар ҳар як лаҳза илҳоми эҷодӣ бо ман аст. ҳатто ҳангоме ки масалан як барномаи консерти бо шӯру мағалу бо садои баланд садо медиҳад, ин тарафтар аз ҳамин чорабинӣ чанд қадам дур ман метавонам нишинам, шеър иншо кунам. яъне ҳамеша шаб рӯз дар дохили хиёбон, дар рӯи роҳ, дар дохили нақлиёт, дар даруни консерт, дар дохили ягон маҳфил, дар ҳама ҷо метавонам ки шеър бинависам. ягон маҳдудият надорам ман. мисли фабрикае ки ба истеҳсолот машғул аст. аҷоиб, беохир аст. яъне ҳамчун эҷодкор ки бисёр дурандеш, нозукбин ҳастед, дар замири одамон, дар инсонҳо чиро дидан мехоҳед? зебоиро, фақат ишқро мехоҳам бубинам. ман
сафири ишқам, ман муаллими ишқам, ман омӯзгори ишқам. Тамоми шеърҳое ки ман иншо кардам фақат аз ишқанд, роҷеъ ба ишқанд, дар мавзӯи ишқанд. Ва ишқ ин чӣ бигӯям, дар геопозитсияи зиндагии ман, хонаи ман, макони ман, ҷойгоҳи ман, нуқтае ки ман ҳамеша қарор дорам ҳамон ишқ аст. ҷое ки ишқ аст он ҷо ман ҳастам ва ҷое ки ишқ аст он ҷо маро дар меёбед. ман бо ишқ зиндаам. бо ҳунармандон шумо ҳамкорӣ мекунед, ба ҳеҷ кас пӯшида нест ва албатта ҳар як кас нигоҳи ба худ хос дорад, нозук дорад. шумо чӣ гуна метавонед ҳамчун як нафаре ки озод, нафаре ки аз он кас ҷудо ба ботини ҳамон нафар ончунон назар кунед ки айнан ҳамин чизи мехостаи ҳунарманд рӯи коғаз ояд. чӣ гуна ин назар аст ба ботини кас, чӣ гуна ҳамин чиз ба шумо муяссар аст? яъне медонед ин пайванди чанд ҷуз аст. масалан кори эҷодӣ аз ҷузъиёти хурд иборат аст. як ҷуз ин оҳанг аст, ҷузъи дигари кори эҷодӣ ин матн аст, ҷузъи саввум ороиши ин оҳанг, ҷузъи чаҳорум шояд ки садо бошад, тарзи хондан, овози хонанда, овозхон. ҳамин ҷузъиёт дар маҷмӯъ кори умумии моро ташкил медиҳанд ва ман вақте ки ба ин ҷузъиёт назар меафканам, аз ҳама ин ҷузъиёт хулоса мекунам ки чӣ бояд бинависам. яъне дарк кардани ҳолат, дарк кардани суруду мусиқӣ ва ҳамчунин гӯш карда тавонистани инсон. яъне вақте ки ман инсонро гӯш мекунам ки чӣ мегӯяд ва дарк мекунам, ба ҷаҳони ботини инсон ворид мешавам, чӣ мехоҳад, мехоҳам ки дар асоси гуфтаҳои ӯ чизе бинависам. ин кори хеле мураккаб аст. яъне инсоне ки ана ҳаминро ман дар назар доштам. бале таҷриба надорад, шояд роҳгум бизанад, вале бо мурури замон вақте ки таҷриба кофӣ мешавад, таҷриба зиёд мешавад, инсон аллакай медонад ки стратегияи сохтани лоиҳа, сохтани шеър, сохтани тарона чӣ гуна аст ва дар доираи ҳамон стратегия амал мекунад. масалан ҳастанд шоироне ки аз илми мусиқӣ бохабар нестанд ва мегӯянд ки ман чизе ки худам мехоҳам менависам, вале дар бозори имрӯзии мусиқӣ, дар бозори шоу бизнес ин чизро писанд намекунанд. бозор қоидаҳои худашро дорад. вақте бозор тақозо мекунад ки тарона бояд ин гуна бошад, ритмаш бояд ин гуна бошад, матн бояд ин гуна бошад ва талаботи овозхон ин гуна аст, дар доираи ҳама ин талабот кор кардани шоир душвор аст. вале боз ҳам мегӯям ки мо бояд стратегия бисозем. вақте ки стратегия месозем, аллакай медонем ки чӣ кор бояд бикунем. беҳтарин, бисёр муфассал ва ин ҷузъиётое ҳаст ки воқеан танҳо ба нафари эҷодкор шинос асту халос. омадани баҳор пеш аз ҳама ба шумо муборак бошад. сипос. ва дар ин баҳор ки омад воқеан пур аз зебоиҳост, илҳомбахш аст барои шумо дар эҷод, дар навиштан, дар гуфтан. чӣ нақшаҳо доред? медонед имрӯз дар баробари 2 солагии радиои нав 95.5 FM имрӯз боз дар дунё медонед дар тақвими идҳо кадом рӯз аст? рӯзи умумии ҷаҳонии нависандаҳо, як ҳавзаи нависандагони. ба шумо муборак бошад. муборак бошад. ман адиб, ман нависандаам ва имрӯз 3 март рӯзи умумии ҷаҳонии нависандаҳо аст ва рӯзи ҳифзи рӯзи умумии ҷаҳонии ҳифзи табиати ваҳшӣ, табиати дастнор аст. яъне ба истилоҳи русӣ мегӯянд дикая природа. бале табиати дастнор аст. ин аст ва ҳамчунин дар қатори ин 2 рӯзҳои хеле хубу хотирмон 2 солагии радиои нав. ва мо хеле хурсандем ки шумо имрӯз бо мо ҳастед. ба шумо иди шумо муборак, ба мо иди радио муборак ва ба шумо дар корҳоятон муваффақият. қаламатон ҳамеша тез бошад, нутқатон ҳамеша бурро равон бошад, ҳамеша сарбаланд бошед, некном бошед, дили шумо аз ғамҳо орӣ бошад, нигоҳатон ба зиндагӣ ҳамеша мисли имрӯз сабз бошад. мамнунам. орзуҳои шумо ҳамеша сабз бошанд. ман бори дигар сипоси бепоён мегӯям аз номи радиои нав
барои ҳузуратун, барои вақт пайдо карда омаданатун, барои ин шодии моро бо ҳам диданатун бори дигар хуш омадед. ташаккур. ман ҳам ба шумо муваффақият таманно мекунам. сабз бошед. саломат бошед. ташаккури зуд. хуб, азизони дил, дар меҳмонии мо қарор доштанд журналисти маҳбуб, нависандаи тоҷик Орзу Исоев. мо идома медиҳем эфирҳои мустақимро давоми рӯз ба ҳамаи шумо истироҳати хубу бобарор ва дар мавҷи 95.5 бошед. Новое радио. Новое. Обнови музыку. Новое радио. Новое радио. На репите.